ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, ман Ҷамшед Ёров мебошам. Шумо дар барномаи авфи тиллои 2021 ки дар канали ҳуқуқи ман мегузарад иштирок доред ва дар ин қисмат чун ваъда мо дар бораи он гурӯҳи шахсоне ки тибқи қонунҳои авфи ҷумҳурии Тоҷикистон ва умед дорем ки тибқи ҳамин қонуне ки ба қарибӣ бояд қабул карда шавад, яъне авфи тиллои 2021 сол аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд, аз зиндонҳо мебароянд, нисбаташон парвандаҳо қатъ мешавад, гуфта гузарем. пешопеш ташаккури бепоёни худро ба шумо барои тамошо кардани қисмати якуми ин барнома мерасонам. ташаккури зиёд барои лайкҳоятон, ташаккури зиёд барои комментариятон, ташаккур барои он ки шумо барномаи моро дидед, писанд омад ба шумо ва онро ба каси дигар ҳам тавсия кардед. инак 7 гурӯҳи ашхосе ҳаст ки тибқи тамоми қонунҳои авфи ҷумҳурии Тоҷикистон авф карда мешаванд, яъне ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд. дар тамоми он қонунҳои авфе ки то ин дам баромада нашр шудааст ва дар оянда ҳам умедвор ҳастем ки авфҳои зиёд мешаванд, ин гурӯҳ ҳатман ҳаст ва як чизи умумӣ ҳаст. вале набояд фаромӯш кард ки ҳар як авф аз якдигар бо каме фарқ дорад, яъне бо илова кардани ягон гурӯҳи ашхоси дигар ё ин ки кам кардани ин гурӯҳ, илова кардани ягон муқаррароти модда, авф кардани ягон амали ҷиноятӣ ё ин ки не. вале як хусусияти умумӣ ҳаст ва дар асоси таҳлили тамоми авфҳое ки гузашта буд, дар асоси таҳлили қонунгузорӣ ва хусусиятҳои миллии татбиқи қонун дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мо ба хулосае омадем ки онро ба як гурӯҳи муайяне ҷудо кунем ва пешкаши шумо намоем. инак гурӯҳи якум ва дуюм ин занон ва ноболиғон мебошанд ки тибқи тамоми амнистияҳо аз адо кардани ҷазои ҷиноятӣ дар ҷои маҳдуд кардани озодӣ, яъне ки дар муассисаҳои ислоҳӣ, турмаҳо, колонияҳо озод карда мешаванд, новобаста аз оне ки муҳлати адои ҷазоашон чанд сол аст. агар парванда нисбати онҳо оғоз карда бошад, парванда нисбати онҳо қатъ карда мешавад. агар нисбаташон ягон ҷазое ки ба маҳрумият аз озодӣ вобастагӣ надошта бошад, яъне ки ҷазо дода бошанду вале дар муассисаҳои ислоҳӣ набошад, яъне ки шартан ҷазо татбиқ карда бошад условно, онҳо низ озод карда мешаванд. яъне ки қисми якум ин занон ва ноболиғон ҳастанд. қонун дар тамоми қонунҳои авф дар қисми якум чунин менависад ки занон ва ноболиғон озод карда мешаванд. вале бояд гуфт ки боз дар қисмҳои поёни ҳамин қонун, маъмулан дар моддаҳои 13 ё 14 қонунҳои авф рӯйхати амалҳое ки зери авф қарор намегиранд оварда шудааст ва дар он ҷо низ дар бораи занон ва ноболиғон гуфта мешавад ки агар занҳо ё ин ки ноболиғон амалҳои муайянеро иҷро карда бошанд, яъне ки амали ҷиноятиеро то қабули ҳамин авф иҷро карда бошанд, онҳо зери таъсири қонуни авф қарор намегиранд ва авф нисбаташон татбиқ намешаванду онҳо озод карда намешаванд. пас кадом ҳаст ин амалҳо? рӯйхати ин амалҳоро ҳатман мо ба шумо, рӯйхати ин моддаҳоро мо ба шумо пешкаш мекунем ва ҳоло мехоҳам ки мухтасаран дар бораи баъзе аз онҳо сухан ронам. шояд касе аз шумо ин амалро содир кардааст, касе аз наздикони шумо содир кардааст, як маълумоте дошта бошед ки наздиконатон ба авф меғалтанд ё ин ки не. якум ин аст одамкушӣ, моддаи 104. моддаи 125 сироят кардан ба вич спид, яъне ки масъулияти бадан. моддаи 130 одамрабоӣ. моддаи 138 таҷовуз ба номус. моддаи 139 ҳаракатҳои зӯроварӣ дорои хусусияти шаҳбонӣ. гурӯҳи моддаҳои 179, яъне ки гурӯҳи ҷиноятҳои хусусӣ хусусияти экстремистиву террористӣ дошта, 179 то 179 иловаи 4, яъне ин терроризм, барои ҷалб кардан ба амалҳои террористӣ, маблағгузорӣ терроризм, даъвати оммавӣ барои содир намудани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ё сафедкунии фаъолияти терроризм. модда 185 ташкили воҳидаҳои мусаллаҳи ғайриқонунӣ. модда 186 бандитизм. 67 ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ. моддаи 200
معاملات غیرقانونی واسطه نشه‌دار، یعنی که خریدن، فروختن به صورت یک از دیگر دادن ماده‌های نشه‌آور. ماده 212 معمولا ماده 212 قسم 2 رو در نظر دارد. این ماده درباره معمولا در خلق автоавария می‌نامند، یعنی که ویران کردن قاعده حرکتی راه. ماده 212 قسم 2 این در نتیجه ویران کردن قاعده حرکتی راه که با هلاکت یک یا یک چند نفر رسانیده شده است. ماده گروه ماده 307 از 307 تا 307 قسمی پریم 4 علاوه 4، یعنی که جنایت‌ها بر مقابل امنیت دولتی روانه کرده شده. ماده 308 جاسوسی، ماده 309 دیورسیا، 313 اسیان مسلحانه، ماده های 395 تا 401، یعنی که مجموع جنایت های مقابل صلح و امنیت انسانیت، یعنی که گنوسید، بیوسید، اکوسید، زرخریدی و غیره. بغیر از این یک گروه دیگر ماده هست که نسبت زنان و نابالغان برای صادر کردن جنایت ها که در ماده های 245 یعنی که اسرافکاری، ماده 246 تصرف مال و ملک به طریق کردیت داده شده و ماده مشهور 247 قلابی گفته می شود که این اشخاص با جوابگری از جوابگری جنایتی طبق قانون عفو آزاد کرده نمی شوند اگر ضرر مادی که آنها رسانیدند پورا تلافی نکرده باشند. یعنی که اگر شخص، یعنی که زن یا نابالغ جنایتی با ماده 245 246 یا که 247 صادر کرده باشد و ضرر را برقرار نکرده باشد وی از جوابگری جنایتی آزاد کرده نمی شود. گروه دوم این نابالغان می باشند. نابالغان کی هستند؟ یعنی که این آدمان می باشند که گروه شخصان می باشند که به سن 18 نرسیدند و در اینجا باید دقت کرد که به سن 18 نرسیده جنایت صادر کردن در آن موقع این شخص نابالغ حسابیده می شود. ممکن است که وی الکی در زندان در رفت تفتیشات پیشکی به بلاغت رسیده است، ولی رول اساسی را سنه صادر کردن جنایت می باشد. در سنه صادر کردن جنایت اگر شخص نابالغ باشد پس ممکن است که طبق قانون عفو او آزاد کرده شود. البته که با همون استثنایی که من در بالا نمبر کردم، روی خطی ماده هایی که نسبت نابالغان و زنان آنها تطبیق کرده نمی شوند اگر آن جنایت ها را صادر کرده باشند. گروه سوم این مردانی از سن 55 بالا می باشند. این همون معنا را دارد، یعنی که در وقت صادر کردن جنایت اگر همین مرد جنایت صادر کرده است از 55 بالا باشد و دیگر عمل‌های را که قانونگذاری استثنا کرده است، یعنی که ماده‌ای را آورده است که مردانی که از 55 هم بالا باشد ولی یگان گروه معین عمل‌های معین را صادر کرده از جنایت‌های مثل آدمکشی، تروریسم، اکستریمیسم، دیورسیا، تجاوز به حیات یگان خادم جمعیتی و غیره و غیره. درباره این باز در پایان ما گپ میزنیم. آنها آزاد کرده نمیشوند. اگر اون جنایت‌هایی که من نامبر کردم نباشد و دیگر جنایت‌ها باشد، ممکن است که شخصانی که از 55 بالا هستند، مردانی که از 55 بالا هستند، از جوابگری جنایتی آزاد کرده شوند. گروه چهارم این معیوبان میباشند. معیوبان گروه یکم، دوم، سوم و اینچنین شخصانی که گرفتار بیماری آموسی بدصفتی مرحله چهارم و گروه کلینیکی چهارم از روی تصنیف بین المللی آموسی بدصفتی بافت‌های لیمفوئیدی و خوناور، سیل عضوهای نفس و پشخوردن شدید شوش، بیماری ایشمی دل استنوکاردیا و فعالیت جسمانی گروه‌های سوم و چهارم منصوب دانسته می‌شوند. یعنی که معیوبی فعالیت جسمانی گروه 3 و 4 اینها از جوابگری جنایتی آزاد کرده می‌شوند. با شرطی که اگر تا روزی مورد عمل قرار دادن همین قانون عفو و ترتیب مقرر گردیده در مؤسسه‌های طبی به قید گرفته شده باشند. یعنی که اگر کسی که از نزدیکان شما به قید گرفته نیستند و با همین خیلی کسالی‌ها گرفتار هستند، شما باید فوراً کوشش نمایید تا اینکه چون معلومات نامه را گرفته با مؤسسه اصلاحی یا اینکه با تفتیشات پیشنهاد کنید تا اینکه نسبت
хештабори шумо, наздикони шумо ё ки нисбати худи шумо қонуни афв татбиқ карда шавад. гурӯҳи панҷум ин иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар карда шуда мебошанд. яъне ки кӣ? яъне ки он ашхосе ки дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок карданд, ашхосе ки партизан буданд вале дар қисмҳои мусаллаҳ хизмат намекарданд, он ашхосе ки дар ақибгоҳ кору фаъолият мекарданд барои таъмини ғалаба, он шахсои ба онҳо баробар карда шуда меноманд. инчунин иштирокчиёни амалиётҳои ҷангӣ дар ҳудуди дигар давлатҳо, яъне ки он ашхосе ки дар давраи иттиҳоди шӯравӣ дар афғонистон хизмат кард, намедонам дар Корея хизмат кард, соли 1950 дар Вьетнам хизмат кард, дар дигар давлатҳое ки иттиҳоди шӯравӣ дар онҷо қӯшинҳои худро дошт ва муҳорибаҳо мебурд. инчунин шахсоне ки дар асари фалокати нерӯгоҳи барқии атомии Чернобил зарар диданд. албатта ки онҳо бояд шаҳодатнома дошта бошанд ва бо пешниҳоди ҳамин шаҳодатнома ҳатман бояд ки онҳо озод карда шаванд. гурӯҳи шашум ин шахсоне мебошанд ки бо мукофотҳои давлатиҳои иттиҳоди ҷамоҳири шӯравии социалистӣ, яъне ки СССР, Тоҷикистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд ва то мавриди баррасии парвандаи ҷиноятиаш ё ки то ҳукми он ё ки баъди ҳукми он тибқи асосҳои қонунӣ, яъне ки тибқи ҳукми судӣ ин мукофотҳо аз онҳо баргардонида ситонида нашуданд. ва гурӯҳи охирон ин шахсони хориҷӣ мебошанд. яъне ки тамоми шахсони хориҷӣ бояд ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шаванд. як гурӯҳи дигаре ки маъмулан дар тамоми қонунҳои афв дида мешавад ба рӯйхати онҳо оварда шудааст, ин шахсоне мебошанд ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карданд, новобаста аз намуди ҷазое ки нисбати онҳо таъин кардааст. чӣ онҳо ҷарима шуданд, чӣ корҳои ислоҳӣ равона карда шуданд, чӣ шартан ҷазо татбиқ карда нашудааст, ё ки онҳо дар зиндон мебошанд. ҷиноятҳои аз беэҳтиётӣ содир карда яке аз мисолҳояш ҳамин автоавария мебошад, яъне ки моддаи 212 қисми 1 мебошад ки албатта ки аз беэҳтиётӣ содир карда мешавад. ба ғайр аз ин боз як гурӯҳи шахсони дигар ҳаст ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд. инҳо маҳкумшудагон ҳастанд, яъне ашхосе ки аллакай ҳукми судӣ нисбати онҳо бароварда шудааст. кӣ мебошанд онҳо ки ба ин гурӯҳ дохил мешавад? яъне ашхосе ки нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, яъне ки бо ягон сабаб, бо сабаби беморӣ, бо сабаби фарзанди хурдсол доштан иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, яъне ки ба ягон вақти дигар гузаронида шудааст. онҳо озод карда мешаванд. гурӯҳи дуюм шахсоне ки ҷазои шартан татбиқ накарда нисбати онҳо таъин карда шуда бошад. шахсое ки шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод карда шуданд. агар гурӯҳе бошад ки ҷазои дигари ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набудан маҳкум шуда бошанд, маҳкумшудагон яъне ки шахсоне ки аллакай дар зиндон ҳастанд ва нисбаташон ҳукм баромаданд, маҳкумшудагони зериин ки барои бори аввал содир кардани ягон ҷиноят маҳкум шуданд, аз ҷазои ҷиноятӣ мутобиқи ҳар як амнистия озод карда мешаванд. кадомҳо мебошанд ин маҳкумшудагон? маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои на чандон вазнин ва дараҷаи миёна ба муҳлати то 5 сол аз озодӣ маҳрум шуданд. яъне ки агар ҳукм нисбати онҳо то 5 сол ҷазо таъин карда бошад, ба онҳо ҷиноятҳои на чандон вазнин ё ин ки дараҷаи миёна содир карда бошанд, мумкин ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шаванд. дуюм гурӯҳ маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуданд ва на камтар аз 3/2 ҳиссаи муҳлати ҷазоро дар ҷойҳои маҳрумӣ аз озодӣ адо карданд, яъне ки 75% ҷазоро аллакай онҳо адо карданд ва мумкин аст ки тибқи амнистия озод карда шаванд. ва гурӯҳи сеюми ин маҳкумшудагоне мебошанд ки барои содир кардани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум шуданд ва на камтар аз 4/3 ҳиссаи муҳлати ҷазоро дар ҷойҳои маҳрумӣ аз озодӣ адо карданд. ба ғайр аз ин боз гурӯҳи дигар ҳам ҳаст ки дар қонун оварда шудааст ва ин маҳкумшудагоне ки то мавриди амал қарор додани қонуни афв муҳлати адонагардидаи ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ нисбаташон то 2 сол боқӣ мондааст. яъне ки новобаста аз оне ки чанд сол онҳо гирифтанд, вале то қарори то қабули ҳамин қонун
то ба озодӣ баромадани онҳо то 2 сол мондааст, онҳо мумкин аст ки аз ҷавобгарӣ озод карда шаванд. Вале бо истиснои шахсоне ки барои содир намудани якчанд ҷинояти мухталиф. хеле ки пештар дар аввали барнома рӯйхати ҳамин моддаҳоро ман гуфтам, ин одамкушӣ, ин таҷовуз ба номус, ҳаракатҳои дорои хусусияти шаҳвонӣ, мисол ҳаракатҳое ки дар гурӯҳи амалҳои террористӣ, ҷиноятҳои террористӣ дохил мешаванд, хулиганӣ, хабар надодан дар бораи ҷиноят ва ғайра дохил мешаванд ки рӯйхати ин истисноиёт дар ҳар як қонун оварда мешавад ва пас аз нашри қонун дар бораи авфи тиллоӣ мебинем ки ба истиснои кӣ гуфта онҳоро озод мекунанд. Яъне ки агар барои то ба озодӣ баромадани шахс аз 2 сол камтар бошад ва ӯ одамкушӣ содир накарда бошад, таҷовуз накарда бошад, ягон амалиёти террористӣ ва экстремистӣ накарда бошад, мумкин аст ки тибқи қонуни авф ин шахс озод карда шавад. ин буд дар бораи маҳкумшудагон, дар бораи ашхосе ки аллакай дар маҳбас мебошанд. акнун дар бораи шахсоне сухан меронем ки нисбати онҳо парванда дар ҷараён аст, яъне ки нисбати онҳо аллакай парванда тартиб дода шудааст, вале ҳукми судӣ набаровардааст ва онҳоро ба зиндон интиқол надоданд. пешбурди парвандаҳои ҷиноятҳои зерин ки таҳти таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ва баррасии судӣ қарор доранд ё аз тарафи судҳо то ҳол баррасӣ нагардиданд, бояд қатъ карда шавад. кадом парвандаҳо? оид ба ҷиноятҳое ки то рӯзи мавриди амал қарор додани қонуни мазкур аз тарафи шахсони дар моддаи якуми ҳамин қонун пешбинӣ шуда содир гардиданд. яъне ки моддаи якуми ҳамин қонун, яъне қонуни авф дар бораи занон, ноболиғон, маъюбон, дар бораи мардони аз синни 55 сола боло, дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ, дар бораи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, дар бораи шахсоне ба онҳо баробар карда шуда, дар бораи интернационалистҳо, дар бораи шахсоне ки дар бартараф кардани рафти аварияи атомии стансияи атомии Чернобил буд сухан меронад. яъне ки агар парванда нисбати ҳамин ашхос, занон, ноболиғон ва ҳоказо дар рафти тафтишоти пешакӣ бошад, ё ки аллакай ҳатто ҳам дар дасти суд бошаду вале ҳукми судӣ бароварда нашуда бошад, мумкин аст ки парванда дар ҷояш қатъ карда шавад. ва чӣ хеле ки пештар боз гуфта будем дар болотар, агар парванда нисбати шахсе дар марҳилаи тафтишот ё ки дар марҳилаи баррасии судӣ бошад ки он шахс ҷиноятро аз беэҳтиётӣ содир карда бошад, мумкин аст ки парванда нисбати ӯ қатъ карда шавад. ва гурӯҳи сеюм ин шахсоне мебошанд ки бори аввал қасдан ҷиноятҳои начандон вазнин ва ё ки ҷиноятҳои дараҷаи миёна содир карданд. ва инчунин шахсоне ки ҷиноятҳои хусусияти иқтисодидор намуданд, яъне ки моддаи 245, 246, 247, яъне қалобӣ, тасарруфи молу мулке ки ба тариқи кредит ба онҳо дода шудааст, исрофкорӣ ва ғайра, ба шарте ки онҳо дар рафти тафтишот, дар рафти муҳокимаи судӣ то ҳукми судӣ баромадан он зараре ки расониданд бартараф кунанд. ва инчунин агар нисбати шахсоне ки бори аввал ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна содир намуданд, дар бораи ин гуфта гузаштем. ва ин буд дар бораи он баррасии парвандаҳое ки бояд қатъ карда шаванд. шарт нест ки инсон бояд аввал ҳукм гирад, баъд нисбати ӯ қонуни авф татбиқ карда шавад. қонуни авф ки баромад, вале парвандаи ӯ зери қонуни авф меғалтад, бояд ки авф татбиқ карда шавад ва ӯ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавад. бояд гуфт ки дар мавриди татбиқи муқаррароти қонуни авф на фақат аз ҷавобгарии ҷиноятӣ пурра ё қисман шахс озод карда мешавад ё ки баррасии парванда нисбати ӯ қатъ мешавад, мумкин аст ки қисмати ҷазои адо накарда низ кам карда шавад. ва ин муқаррарот ҳатман дар қонун оварда мешавад ва дар он ҷо муайян карда мешавад ки аз кадом ҳисса чанд ҳисса бояд кам карда шавад. мисол оварда метавонем ки ҷазои маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна ба онҳо ҷазои маҳрум сохтан аз ҳудудӣ таъин карда шудааст ё аз рӯи ҷазои ҷиноятии қаблан таъин шуда доғи судиашон барҳам нахӯрда,
боз онҳо як бори дигар ҷинояти начандон вазнин ё ки вазнин содир кардан, аз 2/1 ҳиссаи ҷазоро агар онҳо адо карда бошанд, мумкин аст ки нисбати онҳо парванда қатъ карда шавад, нисбати онҳо адои ҷазо қатъ карда шавад ва ба озодӣ бароянд. барои маҳкумшудагоне, яъне ки барои он маҳбусоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои махсусан вазнин ва ба онҳо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шудааст, аз 4-3 ҳисса мисол. барои маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои вазнин айбдор карда шуданд, аз 3-1 ҳисса. бояд қайд кард ки кам кардани ҷазои ашхосе ки дар боло мо гуфта гузаштем на ба ҳама татбиқ карда мешавад. гурӯҳи шахсон, гурӯҳи амалҳоу ҷиноятҳое ҳаст ки ягон қонуни амнистия ба онҳо дахл надорад, яъне ки онҳо на аз ҷазои ҷиноятӣ озод карда мешаванд, на парванда нисбати онҳо қатъ карда мешавад ва на ҳатто як рӯзи адои ҷазои онҳо кам карда мешавад. ин шахсоне мебошанд ки бо моддаи одамкушӣ, бо моддаи расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, бо одамрабоӣ, таҷовуз ба номус, ҳаракатҳои ба дахлахонаи хусусияти шаҳвонӣ дошта, боз ҳамон моддаҳои гурӯҳи террористӣ, яъне ки моддаи 179 то 179 иловаи 4, модда 185, 187, 188, ташкили воҳидҳои мусаллаҳонаи ғайриқонунӣ, бандитизм, ташкили иттиҳодиёи ҷиноятӣ, қисми 4 моддаи 200, яъне ки бо як ҳаҷми калон ба муомила баровардани хариду фурӯш кардани маводҳои мухаддир, моддаҳои бар зидди ҷиноятҳое ки дар моддаҳои бар зидди амнияти давлатӣ мебошанд ва дигару дигар, яъне ки моддаҳои бар муқобили сулҳу амнияти инсоният, чихеле ки гуфтем, агар ба геноцид, экоцид, биоцид, зархаридӣ агар одам муттаҳам карда бошад, на аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешавад ва на ягон рӯз ҳам муҳлати адои ҷазои ӯ кам карда намешавад. албатта дар ин гурӯҳ боз дохил мешавад он ашхосе ки ба онҳо ҷазои якумра аз озодӣ таъин карда шуданд, яъне ки маҳбусони сиёсии Тоҷикистоне ки ҷазои якумра аз озодӣ доранд, ба қонунҳои авф намеғалтанд, вале маъмулан ҳамин хел буд. вале агар ин авф дар ҳақиқат ҳам авфи тиллоӣ бошад, ба пешвози 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, шояд ки ягон тағйирот бошад ва тағйирот маҳз дар ҳамин гурӯҳ бошад, шояд ки адои ҷазои онҳо, муҳлати адои ҷазои онҳо камтар карда шавад. вале маъмулан дар тамоми амнистияҳое ки пештар оварда мешуд, ашхосе ки ба ҷазои якумра аз озодӣ маҳрум карда шудааст, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда намешавад. ё ин ки агар ба шахс ҷазои қатл таъин карда шуда бошад, яъне пештар то маратори эълон кардани ҳукми қатл ва пас ин ҳукми қатл ба ҷазои якумра таъин иваз карда шуда бошад, чунин ашхос низ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ё ин ки ягон муҳлати адо накардаи ӯ кам карда намешавад. саволе ба мо мебиёд ки агар мисол фарз мекунем ки як шахс 2 ҷиноят содир кардааст, яъне ки бо 2 модда ӯро ҳабс кардан, гунаҳгор эътироф кардан ва яке аз моддаҳои ки бо он ҳабс шудааст ба амнистия меғалтад ва дуюмаш намеғалтад. дар ин ҳолат амнистия татбиқ мешавад ё ки не? албатта ки не. дар муқаррароти хотимавӣ ва охирҳои ҳамин ҳар як кодекс дар бораи ин сухан меравад, гуфта мешавад. мисол дар моддаи 15 ҳамин авфи охирони соли 2019 оварда шудааст ки нисбати шахсон амнистия ё ки авф татбиқ карда намешавад, яъне агар барои содир кардани маҷмӯи ҷиноятҳо айбдор дониста ё маҳкум шуданд, агар яке аз ин ҷиноятҳо дар моддаи 8 қонуни мазкур пешбинӣ карда нашуда бошад. моддаи 8 ҳамон рӯйхате ки дар аввали барнома мо пешниҳоди шумо кардем ҳамон мебошад ва бо ками тағйироту иловаҳои ҳар як гуна амнистияу авфҳое ки меояд. яъне ки агар амалияти террористӣ содир карда бошад, агар одамкушӣ карда бошад, агар бо ҳаҷми калон хариду фурӯшу муомилати ғайриқонунии маводи нашавдор дошта бошад ва дигару дигар.
чунин ашхос аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда намешаванд. ва дар охир боз дар бораи як намуди ҷиноятҳои дигар сухан меронем. ин ҷиноятҳои давомдор ё дарозмуддат мебошад. қонуни авф чунин мегӯяд ки авф нисбати шахсоне ки ҷиноятҳои давомдор ё дарозмуддат содир карданд танҳо дар мавриде татбиқ карда мешавад ки агар ин ҷиноятҳо то рӯзи мавриди амал қарор додани авф анҷом дода шуда бошанд. яъне ки то қабули қонуни амнистия агар он ҷинояти дарозмуддат хотима ёфта бошад, мумкин аст ки шахс аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шавад. яке аз мисолҳои ҷиноятҳои дарозмуддат ин истифода бурдани ғайриқонунӣ истифода бурдани ягон ашё, ғайриқонунӣ соҳиб шудан ба ягон моликият, ғайриқонунӣ истифода бурдани манзил, ғайриқонунӣ истифода бурдани ягон замин мумкин. ҳамин гуна амалҳо яъне ки ҷиноятҳое ки давом доранд. дар вақт онҳо як лаҳзаи кӯтоҳро дар бар намегиранд, як муҳлати муайяни дарозиро дар бар доранд. тамошобинони гиромӣ, ин буд қисми дуюми барнома. ҳарчи хеле ки тавонистем ба шумо ҳарчи кӯтоҳтар дар бораи он гурӯҳи шахсоне ки тибқи қонунҳои авф бояд озод карда шаванд ё ин ки парванда нисбати онҳо қатъ карда шавад, ё ин ки муҳлати адои ҷазои онҳо бояд қатъ карда шавад гуфта гузаштем. ва дар як бори дигар хотиррасон мекунем ки ҳар як амнистия аз якдигар каме ҳам бошад фарқ дорад, бо илова кардани ҳамин гурӯҳи ашхоси иловагӣ ё ин ки кам кардани чунин ашхосҳо, бо илова ё кам кардани амалҳои ҷиноятие ки таҳти авф қарор мегиранд ё ки намегиранд. барои ҳамин интизор мешавем авфи тиллои 2021 солро ва баъд аз он боз як бори дигар мебинем, таҳлил мекунем ки амали кадоме аз мо ё ки наздикони мо, хештабори мо, шиносои мо таҳти қонуни авф меғалтад ё ин ки не. дар хотима як бори дигар аз шумо хоҳиш мекардам ки ба канали мо обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред, саволу ҷавоб дошта бошед, саволҳои худро дар зери комментария нависед. дар зери описания ҳамин навор мо рақамҳои телефонии худро мегузорем ки шумо метавонед ба ин рақамҳо ба мо нависед, савол дошта бошед, пешниҳод дошта бошед барои ҳарчанд беҳтар кардани барнома ба мо ирсол кунед. ҳатман мо онҳоро гӯш мекунем ва тибқи гуфтаҳои шумо мулоҳиза карда як амали бештари хубтаре хоҳем кард. ва ба хотири шумо мерасонам ки қисми сеюми барномаи мо боқӣ мемонад ва онро бо наздикӣ мо нашр мекунем. дар он дар бораи амалҳои шахсе ки бояд таҳти муқаррароти авф қарор мегирад, чӣ гуна аст, чӣ кор кунад ва амалҳои мақомоти қудратӣ гуфта мегузарем, то ин ки шумо донед чӣ кор бояд кунед ва бояд донед ки мақомот чӣ кор кунад вақти татбиқи авф. бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров. ташаккури зиёд ки дар барнома иштирок кардед ва ин видеои моро тамошо кардед. то боздид дӯстони азиз.